ягон бор ман суғурта кардагӣ нестам, ман суғуртада бовариам надорам. Чунки бисёриҳо агар бисёриҳо гап шунидагием ки суғуртара мекунанд, ҳамун соҳибои ҳамун ҷое ки кор мекунанд ку ҳамуно мегӯянд худошон ранги ками чӣ хел гӯям ранги худошон мегирану менависонану баъд ба номи худшон мекунану ҳамун пула мегиранд. Ман хел фаҳмидагим, акун намедонам дигарша. албатта ки суғурта ҳаст, суғурта фаъолият мекунад, аммо ман бовар дорам ки хоб маблағи пурраи онро пардохт намекунад ва баъзе шаҳрвандон муроҷиат мекунанд ки яъне мо ба суғурта меравем, ҳангоме ки ягон садама мешавад ба мошин ё ки ба ягон чизи дигар, аз тарафи суғуртаи иҷтимоӣ ба мо барои суғурта ва барои пардохти суғурта мушкилӣ мекашем. Яъне ки ҳамаи онҳо ба таври пурра иҷро намегардад. Як мо суғурта карагӣ нестем, мо давлат чи вазмине ки хазинаги мо вазмин набошад, суғурта карагӣ нестем мо. Мумкин. Барои чӣ? Хак чӣ хел мекунем? Суғурта мекунем худмонаву як солда 400-500 сум месупорем. Инаша мо намедонем ки мо да метиҳам бармегардем, иша намедонем. Ман суғурта накардам ва намекунам, барое ки боварӣ надорам ки пули маро ҷорғонон мекунанд. Албатта мисол бигирем гуфта намешавад воқеаҳои нохуш, мисол ягон сӯхтор, ягон чиз мешавад, барои ҳамин мо доим суғурта мекунем ҳамин молу амволи худро. аммо бовар доред ки масалан дар ҳолати зарурӣ бармегардонем ё баргардонда бошад? Ан ҳамеша боварӣ надорам накин. Ҳамеша он қадар боварӣ надорам ки гардонда метиҳад ё ки ҳам миқдор метиҳанд ки мисол бигирем ба ягон чи фоидаам намекунад, ба ягон чиам намерасам. Ан ҳамеша боварӣ надорам. Ҳамин сабаб мешавад ки мардуми мо бисёр ба ин ширкатҳои суғуртавӣ боваригӣ надоранд.